дур расиданд ва имрӯз ду бозӣ баргузор мешавад дар як вақту соат. равшан бо регатада соломидор мекунад ва сарбаст дар рӯзи интихоби лигаи давлати конференсия футболи осиё моҳи август бозӣ мекунад. амехтараш 11 август онҳо бозӣ бисёр муҳим ҳам доранд дар ин Сорбон Ғиёсов боз ҳам Нозим Бобоҷонов фурсат ҳаст барои бозингарони дастаи Регартадас ва инҷо партоб анҷом шуда буд. Равшан Руслан Хайлоев пас хеле хуб ба ҷаримагоҳ Кабир Салимшоев зарбаи ӯ чӣ гуна фурсат буд. Фаридун Давлатов партоби Фаридун Давлатов бисёр хуб ва имконият ҳаст барои бозингарони Регартадас. ирсоли туп хуб ба канори рости майдон идомаи ҳамла бо иштироки бозингарони Равшан вале партоб имконият барои бозингарони Регартадас. фурсат ҳаст барои партоб чӣ гуна ҳоло талоши бозингарони Регартадас барои анҷом додани як ҳамла. фурсат ҳаст довар иҷоза медиҳад барои идома додани ҳамла. зарба ва гол. зарба ва гол дақиқаи 92 рақобат Амирҷон Сафаров ҳоло дарвозаи дастаи Равшанро рахна мекунад. ҳар сурат як амалкарди сурат гирифт аз ҷониби бозингарони дастаи Регартадас. довар иҷоза дод барои идомаи ҳамла ва ҳисоб кушода шуд дар дақиқаи иловагӣ. шефро дар ҳолати ногувор овард. хоб чӣ кор мекунад Рустам Нурматов? корти сурх ба Черишев. акнун ҳоло дақиқаи 97 аст ва фикр мекунам то 100 чанд дақиқа мо бозиро тамошо хоҳем кард ба хотири он ки ба фулбози Равшан ва садои иштироки довар. дӯстони азиз, инак 101 дақиқа бозӣ давом кард ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омад ва Черишев ҳоло ҳамла мекунад. сармураббии дастаи Равшан ба Амирҷон Сафаров ва ӯ муаллифи голи дастаи Регарта.